Ehe, xushxabarhoyi nav muborak boshad ustoz aziz. Umedvorom hama shumo xubakin, tinjakin, nastenio sadfoi zahay. Imruz chorshanbe budai 15-umi noyabr, 100 dollar barobar ba 1095 somoni rasid va 100 yevro barobar ba 1169 somoni rasid. Ha ustoz aziz, hami video da yal ta like monen, podpisat saknen, harchand ki dastaton dardam kna, dar nomton jonum, ikhili bakhil nashen okhi ay. Kurs imruzay rubl 1000 rubli rusi barobar ba 120 somonu az 10.03 dirham rasid. 120 somon shid. Skora nigoh mekni 160 somon shiday. Inshallah nome nashin. Nome nashin. Kasoy ki dar Qozog'iston kor kadesin, shumo ham nome nashin. Yani ki 1000 tenge puli Qozog'iston barobar ba 22 somonu 89 dirham rasid. A bacha fikir kun. Yak bor tafakkur kun. Мегзарем ба рекламаҳои доруҳои гиёҳӣ. Дору бихаред. Мардоне ки аз заиф будани мардонагии худ азият мекашанд ва мехоҳанд ки зудтар аз ин биморӣ халос шаванд, пас мушкили ҳамаи мардҳо ҳал шуд. Экуминия паста барои бемории простатит, барои хуногирифтагӣ ва мардонагиро боқувват карданд. Сами уван барои бузбалашавӣ ва фарбеҳшавӣ аз 10 то 15 вест. Фадзор касоне ки мехоҳанд худашонро хароб карданд аз 10 то 15 рӯз. Маз барои соати ҳамхобагиро дароз карданд аз 20 то 45 дақиқа. Ҷавонҳое ки мехоҳанд риш бароранд ва шахсоне ки мӯи сарашон мерезад, миноксидил натиҷаашро дар тӯли 3 моҳ мебарорад. Ширкати доруҳои гиёҳӣ ҳамроҳи шумост ва тамоми шаҳри Русия дастгавка дорем ва касоне ки мехоҳанд ай метро дастрас кунанд, пас то метро дастгавкаи мо бепул аст. Рекламаро тамошо кардагӣ бошед, дору дар кортон шава, айноми мо занг занед, гап занед, бепул меорам метатон. Дар кӯча ҳам доруам бепул метаҳам. 100 лираи туркӣ баробар ба 39 сомони 12 дирам расид. Ва 100 фунт стерлинг, пули куҷо ҳай? Ман худам намедонам. 1333 сомон шидай. Лайк або мо бародар, подписатсия кӣ, моро ноумед накун. Ханот ба худо.